Ассалому алайкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф. Да чӣ хел ҳастен, соз ҳастен, хуб ҳастен? Имрӯз якшанбе аст ва мо омадем ай мошинбозори Душанбе. Беҳтарин мошинро съёмка кардем. Рости гап, ҳаматона маъқул мешавад. Максимал лайкҳо қад дастгирӣ мекунем, дастгиритон систай. Е бача, лайкҳоро бизанед. Ана касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шавед. Ва рости гап, имрӯз якшанбе мо бозор рафтем, беҳад бозор тенҷ, савдоам сист, одамам беҳад кам. Хайр, мо ҳам ба қадри имкон мошинои гуфтагии шуморо ба набор гирифтагием. Ва як бародар мо мошини фурӯшӣ дорад, срочно Киа Рио аст, солош характеристикаш дар болои рӯи экран мебирояд. Бародарҷоно, гуфтааст, ки ба гон мошин дар Тоҷикистон бидагӣ алиш мешавад ва номрош ҳаст, ватсап дора, менависонем, маълумоти бештарам мегирен. Ва дар магазини Автолайф беҳтарин чехолу полико омадаги, палаткаҳои нағз барои болои мошинотона. Касоеда ки дар кор мешаванд, метавонен ватсапи мада бинависонед, чехолҳора, поликора суратҳошонро равон мекунам, зинда бибинед, маъқул кунед, роиш мекунам, меравад. Доставка барои подписчикора бепулай. Боқӣ саломат, тансиҳат бошен. Худои меҳрубон ҳар куҷо ки бошен, ба сари баланд, ба дасти пир ба назди падару модар барбигардем. Саломат бошен, худтон эҳтиёт кунен. Мегзарем ба тамошои видео. Марамат кунем, бародарҷонон, як сечкаи дига, состояние зури бадай. Хоҳишмандои сечка бисёре, наим барои шумо. Ай 98 сол, объёми моторуш дай, газу бензин, ҳуҷҷат, утилизация, ҳамаи чиз дора. Нархаш 68 ҳазор сомонӣ ай. Биё, бародар, агар пеш ҳама ҷо шахсшу нишон бите, 05 дамон камерара. Биё, ина чор баллони нав, классик, ина дискачо. Бинен, ягон камри наружи мошин кор надорад. Ина салонаш. Хоб, 275 ҳазор пробег дора, асер. Хоб, дута дари пеш электропакет, салон тоза. Хайна бухтун бинен салонша, бародарҷона. Чашки пашки ягон ҷо варид надорад. На чашкиҳо ягон ҷош мега яка ки ягон камбӣ надора. Иш баллони газа, иҷа қафошна, ина иҷа мисол запаска, акклиматор, домкрат, ҳама чиз дорад. Номери акара мемонам, касои да маъқул мешавад, бародарҷоно. Мен мошинчара гӯ пеш мебинед, ина афора бин, чӣ хел тозай. Не меша аку хел мисол бо чӣ хел приятный меяда, кайф мекунам, любоиш мебинам. Чехолам дори вақт? Ҳама чӣ дорем, иншолло. Хоб, 68 ҳазор сомонӣ номрои ака рози ман мемонам, бародарҷоно, метавонед хай сечкара бин, вардорем, баренаш. Номеро шабгу монам: 901 06 09 95. Номерои соҳиби мошина, бародарҷоно. Хай, ина мошинча, хоҳишмандои сечка бисёр. Марамат ина, бародарҷоно, Кемри се 2014 солаи, вагон, гибрид. Анаи бародар мега, як диста хидм мақсад заказ каги гирифта овардагишам Америкаи. Объёми моторш дувними, гибрид, расходшам гарени камай, утилизация дора, поставить начидагия, чор баллони нав. Так, салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем, бародарҷоно. Бесключевой, салонаш сияву серый будааст. Хоб, ина мультируль, монитори родной, салоншам гарни хушрӯ буда, сидельникола тагия. Ина салонша. Хоб, на мультируль. Агар хафоам бинем, шбо гибридш камайда. Мақсад, касоида маъқул мешавад, номероа кара мемонам, метавонед хайр бо мошинчара ай пеш бибинен, баъд харидориш кунед. Кондиционериш яхча. Чанд та нархш? Яксад чанд? 140 ҳазор сомонӣ мега, бо муомилаи нағз дора. Номеро ака 970 30 31 30. Ага, и тарафам бинемш бо мошина. Марамат, бародарҷоно, Хундай Сантафе, солош 2019 сола, мошин Америка. Хоб, фулл комплектация, лимитед, вагон, объём моторуш дувнимай, камерои на 300 а ди турбо. Камераи 360 градуса, на галогенои таша бинем, ки лупа диди. Мошинча гарин состояние зура. Ина чор баллон ина. Так, салоншам мегирем, бинем. Бесключевой. Салоншам гарин цвети хушрӯя, хеле шоколадный, хеле рӯшан нест, ториктар айда. Салоншам вообще зур буда. 71 000 пробег дорад, старт-стоп, хоб, сидельнику, лифт, спортивный скамейку, хоб, охлаждение дора, ҳама наврота дора. Агар хафо меяд. Хоб, парктроникҳои пеш, қафо ҳамаш қоидаи кор мекунад. 255 000. Харидори конкрет набошад, иншоалло, ки муомилаи нағз мешавад. Хоб, 970 30 31 30 номерои соҳиби мошиния. Занг мезанед, маълумоти бештарро барои шуморо метавон. Марҳамат, бародарҷон, Toyota Corolla, солаш 2006 солай. Объёми мотораш 1.6 CP будааст. Хоб, моторои соза, моторои бақуввати хушрӯ, бензини холӣ, кондитсионер соз, ина мошинча кор кеса, ях. Хоб, чор баллони нав, ина диско хати, утилизация ҳамаи чиз дорад. Мошин мега, ака, тайдомда хоб. Ана харидори конкрет набошад, иншоалло, ки муомилаи нағз мешавад. Ина бубинед, салон шаяк чӣ задагӣ, полик, ҳамаи чиз дорад. Ин агар хафоам бин. Агар пешам бинед, ози мошина заводить кор кеса. Хоб, нархша чанд сум гуфти, ака? 70 000 сомонӣ. Харидори конкрет набошад, иншоалло, ки бо муомилаи нағз мешавад. Номрои акара мемонам, метавонед занг бизанед. Хай, бо мен мошинаи пеш мебинед. Ин ҳаминҷора камкам мега, гулако тай дом дар хурӯшидагиай, қадар кор нест, полировкаш кунем, мерав. Бародарҷоно, номерои акара мемонам. Номро табгӯ, акамоне: 93 115 55 44, номерои соҳиби мошин. Марамат, Хундай Элантра, бародарҷоно, соли 2018, объёми мотораш 2, Америка. Хоб, ҳуҷҷат, утилизация, ҳама чиз дора. Я номер мегирӣ, тамом. Хоб, бози мошинчара маҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Камтар ҳамиҷа мисол краскаш пайдагӣ дора пешда. Хоб, хай, полировкаш мекунӣ, фарохати ҳамаш қайд қоида мешавад. Мотор ду, бензин, чор баллона, дискохати. Так, салон шак бинем. Пробегиш чанд қайра? 216 ҳазор пробег дорад. Коробкаш автомат, сидельникҳоам обогрев доштай. Салон сиёҳ. Ягаи тарафам бинем, бародарҷон. Харидори конкрет набошад, иншолло, ки нархи дастрас қатъияй. Номрои акара мемонам, метавонед зангш бизанем, бием, мошинчаро бо ай пеш бибинем. Ана чанд сум, ака, нархаш? 100 000 сомонӣ мега, бо арзонаш мекунам ина. Хоб, 919 40 78 00. Ина бо агар пешам бин мошина. Марамат, ина Кемри 6, бародарҷону, солаш 2020 ай, Европа. Хоб, ҳуҷҷат, утилизация, ҳамаи чиз дорад, тонировка ҳамаш аст. Дувними бо гибрид ай, бародарҷону. Тамошо кунем мошинчаро. Ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам. Касои да маъқул мешавад, метавонем бо мошина биен, ай пеш бибинем. Хеле комплектация камай. Так, ина салонаш, кожаный салон. Пробегиш 111 ҳазор аямаги. Дидем, мошина ярим кам гаштаге, нозада. Иҷа пробегшам аст. Ягай тарафам бинеш бо. 280 000 сомонӣ, бародарҷоно, нархаш. Касои да маъқул мешавад, номри акара мемонам, занг бизанед. Хай, бо маълумоти бештар наметатон. Хеле набухтон дида мошинчаро. Парктроникои пеш, қафо, ин агай тараф ҳам биненаш. Номера кара мемонам. Ин тараф ҳам старт-стоп будааст. Салоншам гарени хушрӯяк будааст. Хоб, 902 600 500. 2011 сол, бародарҷоно, Camry 2 XL Америка, full комплектация. Ҳуҷҷат, утилизация ҳамаш яксола нав кардаги, объём моториш 2,5. Хоҳишмандои Camry 2 бисёр инам барои шумо. Тамошо кунед мошинчара. Касои да маъқул мешавад, номро акарам мемонум. Ана мебу мошин ай пеш мебинед. Бе камбуди ай мошинча. Ина чорта баллони нав, диско қатъи бе камбудӣ. Так, бесключевой дора ина. Так, салонаш серый цвет буда, мебини хати. Хоб, салона тозагӣ шабини, чи хеле тозаи бада. Хоб, люк, кондиционер ҳама навош кор мекунад, поликошан мондаи. Кожо шабине, ки ягон ҷой хеле царапина надора, маълумае, ки тозаи хушрӯй мошин гаштага. Ин агар хафан бинеш, бародарҷона. Хоб, камера, монитори родной қатъя. Ин агар тарафам бинеш. Хоб, нархшак чанд сумаш гуфти, акаки?